Assalomu alaykum va rahmatulloh. Assalomu alaykum, xush omadi bardo'ri aziz. Sadaf bilan xush omadi bardo'ri aziz. Xush omading. Bardo'ri aziz, 4 nafari пахши мустақимда ба самтон мерасонем ки кори хайре бародари азиз. Агар хайр кардан хоҳем, як модари азиз дар пули чипта ҷамъ каристем, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем саҳмтонро гузоред бародари азиз. ва алайкум салом, чизе муфид. Xush omadi barодари азиз. Даъват кардам. расул хуш омадед. Бародари азиз, 8 нафаре дар бахши мустақим, 9 нафар шудем. Хуш омадед. این کی باشه خیلی اسماعیلی روی کاره؟ سلامات باشه. обод боши худо. Бардардуно кори хайрай саҳм ихтино гузорен. ҳамин модарро ба ватан равон кунем иншоалло. Ман ҳамҷо рақамҳои телефони ман нависонда. Агар чени имконтон бародари азиз, картаи Сбербанк привязана. Чени имконтон саҳм ихтино гузоред бародари азиз. садои форам. дударам хуш омадед. кани хоҳари ман казан теҷе барои чӣ худшон эфир намекунанд ё ки не бародари азиз, инам ҷода казан теҷа, инам ҷода бародари азиз. Инам ҷода нависондагиам знаки зард канали авлиноай, ҳамон худшон соҳиби канал ҳамон ҷода. пахшои мустақим шуда аз ҳами аввал ман пешбурда истам бародари азиз. студияи панҷакент хуш омадед. инам ҷо саломтонро мешунавам, мебинам инам ҷо саломтонро бародари азиз. солеҳ солоҳҷон, инам ҷо казан теҷа худшон ҳамин ҷода нависондистиям. Ман инҷа фақат гап задистам. Ҳамун касоро ба канали худшон, ба телефони худшон омадагиам. Ман дар ноутбук эфир кардистам. канали ҳамун касо хатир. Бародари азиз, саҳми худтонро гузорен, эҳтиромона хоҳиш мекунам аз шумо ки саҳми худтонро гузорен бародари азиз. рақамҳои телефонро мемонам дар номи хидмат бародари азиз. Мана 2 нафар гӯем 200 рубле партофтанд, як нафар 150 рубл партофт, як нафари дигар 50 рубл, 200 рубл общий партофт.
Polyester چون نشده. Öyleyse çok aşırı. Böylesi çok şahane. Karşı گفت بهترین یاردن به آقای کزم میکنین. سلامت باشید. شما را هم سلامت باشین دوران شریف. شما را هم فقط برادر عزیز ما از شما کمک خواستیم برای یک مادر عزیز مبلغ جمع کردیم. 10,000 سوم دیگه نمیرسه برادر عزیز. کم کم ذره ذره جمع شود عاقبت دریا شود. یا حرکت کنید برادر عزیز. رقم تلفن رو می‌نویسونیم چین امکانیتون پرتوین دمی карта иншоалло ҳамаш дар ҳамон моддар равон карда мешавад. Так ҳамон моддар карта медошт. ман ба ҷони дил азбор шудем лекин нашуд охир. Так ҳамин рақамҳо казан тиҷиқи ман менависонам. ҳамин рақамҳо дар бардори азиз. хуш бошед апаи казан. Лена, ложка меда и что еще? Выжимаешь лимон. Ya Allah. برادر عزیز این همین رقمایی که 18 اخیرش رقمای تلفنی من ای برادر عزیز. من خودم جمع پرستم. دیروز جمع کردیم برادر عزیز. 6750 روبل جمع شد یک سوتکادا. من اوزی با جمع کردیم برادر عزیز. او پولا دامو کارتای لازمه رفت کلاکا برادر عزیز. کارتای لازمه کارتای کافه کارتای مغازین برای همین ما در پابلیک збор نپرداختیم کارتا را. روزی نشدن نفرای صاحب карта розӣ нашуданд. Агар хоҳед дар ҳамон карта шумо гузоштанд, мисол дар рақамҳои ман напартоену чӣ кинед, нависед дар ҳамин рақамҳои ман координатаро метавонад дар ҳамон координат шумо партоед. лекин чекша ҳатман дар ман равон кунед ки ман чекша дар он модар равон кунам барои пулай ва получат кардан чекиш ҳатман зарур ай бародари азиз. созед иншоалло шукрона алло меша. گریپ شدم. تو هم گریپ شدی که صدای فوران. این همین نمره 18 اخیرش همین رقمای من برادر عزیز پریویس نکرده. نام من شادیبگ училдиев. Так. Отчеством Одинабегович. усмонҷон хуш омадӣ. шукрона алло хубем. оз ина ман менависам бо бародари азиз ба канали казан теҷа менависонам. 67 38 38 خودت خوردی؟ بذار من خودم آروم در کار نیست. توی ده تاخری کن. بذار احمد کلام تلخه شیرین زدن گردم دودانه زن админ брат созаки ин ҳами касалам соҳиби хонам дору додааистам ки созшавам кору ада кунам. зинда боши ака. раҳмати калом. ҳамин дина грипп қабидаи ма бовар кунӣ ҳоли зор дорам.
шумо ҳам шудем гирипҳо охир. намебинӣ кӯка пӯшидагӣ ба худо қасам мекунам хунуке хӯрде савдум ки ҳодисоти олам инам дорӯи кардагӣ ам бародара хӯрдесем як камтар хинда тамом дамид як камтарак гарм шудем. من شبه دوخ خوردی خوابی خوش من амоз 20 دقیقه شدن گیدم яке овозу мушад кунам пас хайгам мезанам бар манам қапида овозом гирифта атсал рестам курган хушомадӣ бардори азиз. ман бардоре ки пурсиди рақами карта номуҷа привязана бардори азиз админ брат ключ наметин метинта ключози шак компютер галтида ключ наметин фаҳмидӣ ана клита гирисмон масири 91 хушомадед масир бардори азиз раҳмати калон кадоме гузарондак нав ба фикрам 50 рубле гузарондан 362 рубл шуд мана баланс бардори азиз ба картаи ман так чӯ ахиран нишон тия 362 рубл шуд бардори азиз зинда бошӣ кадоме гузарон раҳмати калон бардори азиз қурбон теҷа хуш омадӣ ҳозир наметавонам бардори азиз ҳозир наметавонам телефоне ки аккаунтҳо мондагиай дар оҷо вайфайда кор кариста бардори азиз наметавонам телефона ҷумонум связ безеб мешавад бардори азиз ҳамин аккаунт дорум ҳунар ва табиат дар ҳамин телефонаю дига аккаунтом 5 аккаунти дига дорум дар ӯ телефонҳо бардори азиз комментарии ҳамон иншоалло хабарат мегирам манам гирифтам рақами картатона ҳоли шеф биёя насиб ай картаи худум иҷозат нест бале беҳтарина беиҷозати шеф ягон кор накун беиҷозати шеф ягон кор накун
ҳатто авқотшам накунам, ин иҷоза дода авқотш ки нон гӯшна бия гӯшна шина. Гӯ ки иҷоза дода давди ку. Зинда бошӣ модари азиз. аллоҳ шифотону тамомин. Саломат бошед. Я аллаҳ. Орам кия япад. Мега сикатамон ҳозир мемонам бардарем. Хутона ҳаҷот кунем. беҳтаринай, модари азиз, беҳтаринай. Ба ҳар ҳол фарқ надорад аз кӣ мегзаронӣ, намегзаронӣ. Беҳтаринай, бе иҷозати шавҳар ҳатто маблағе ки мисол худат кор мекунӣ, бе иҷозати шавҳарат мисол ягон кор накун. Беҳтаринай. Зинда бошед. Ҳамаи занҳо ҳамин гуна бошанд, ҳамаи занҳо ҳамин хел шавҳарашонро гӯш кунанд, беҳтарин мешавад. Баъд хонакилед намешаванд, баъд зиндагии хуб мегзаронанд охир. Саломат бошӣ модари азиз, зинда бошӣ. Карта номераи манай модари азиз, номераи манай дар номи манай. Аллакай нав чанд сум шуда буд гуфтум? Гузашта 362 рубл шудаг аллакай. Она 362 рубл шудаги авардаро. Аллоҳ. Мана казан теҷира пирсен мегатона. Казан теҷа медона. Казан теҷа медона қатишон суҳбат карага. Беҳтаринай модари азиз. Иншоаллоҳ. Ё Аллоҳи меҳрубон. Ака ман карта надорам. Чӣ кор кунам? Карта надорӣ? ақш дуои хайр кун. Мушкилиша худованд осон гардона. Иншоаллоҳ тезтарак маблаға ҷамъ кунему модар ба ватан ба пеши фарзандакош рава, ба пеши модари шириниш рава. Иншоаллоҳ ҳамаш хуб мешавад. Худованд қабул кунад. Бале. Чор нафаран ҳечка паси дарда нестаям. Чор нафаре нависондестем. Саломат бошем.
آمین آمین. زنده باشید دوستای عزیز. سلامت باشید. بله فرزند دارم. فرزند دارم. خودش توقع میروه. خودش توقع میروه. خودش توقع میروه. پیش فرزندکاش میروه انشاءالله. بله. یا الله مهربان. انشاءالله انشاءالله با کمک شما انشاءالله بود میشه. مشکلی مادر حرکت کنین برکت الله خودش میته انشاءالله. بربر عزیز تلخیه. شکر الله. آمین آمین آمین. یا الله. دوستای عزیز کار و باراتون چخیل از زندگیتون خوبه؟ فرزندکتون سوزن تیزه نما طرفه فیدی خود هم بر واتساپش موندم. وای هم همه جا خواهر من سلامت باشم. ادبین برای در کدام شهرین؟ من در شهر کراسنودرسکی کرای دارم. من شهر کراسنودرسکی کرای دارم و مادر عزیز در شهر کراسنогорск در مسکو کراسنогорск همون شهر بودم. طرف سوچ. یا الله. خوش آمدید دوستای عزیز. یا الله مهربان. آه. پنج میلیون شد در پخش مستقیم دوستای عزیز.
Хуш омадед, Рамазон. Кадоме бу сум партофта, намедонам ки партага чанд сум дига партофта мебинем. 150 рубли дига кадоме партов раҳмати калон зинда бошед. Мана аллакай сум 512 рубле шуд, бардори азиз. 512 рубл шуд. видеоро удалит кардам. Видеоро дар видео ина нигоҳ кун, 60 просмотр гирифта, 50 рубле як нафар пахта. 50 рубл. Нами як нафар Муҳиддин Раҷабов че 50 рубле пахта. Ман гуфтам, амирӯз дар навор гуфтам ки то соати 11-12 места навор удалитш мекунам. Яке мехоҳам маблағ ҳеҷ ка ки перевод накунад, бовар намекунад, барои ҳамин чӣ монад он навора ман риста. Картаи худи модар мешуд, дига гап буд охир. Бале, ӯ душварем. Соҳиби сум омад ба худо. Намедонам соҳиби сум кадоме буд, раҳмати калон. Иншоаллоҳ модари азиз яктон дуогӯй, яктон дуо мекунад, дуои хайр мекунад бардори азиз. Майда ҷамъ мешавад. Манам бегаи як нафар 50 рубле партофт, як нафар 150 та, як нафар дига бо 50 та, бо як нафар дига 150 рубле дига. Бо 112 рубли дига карта дошт. Меша общая сумма 512 рубле. Шаритӯз теве хуш омадед. Салом алайкум ба ҳама мардуми заҳмоткаши мусулмон. Ваалайкум салом. Ваалайкум салом. исмоилҷон хуш омадед. Бардори азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем кори хайра тонин саҳмтонро гузоред. Бардори азиз, рақами телефонам мемонем. Барои як модари азиз пули чипта ҷамъкар истем. Бардори азиз, ба ватан равонаш мекунем. Дар шаҳри Красногорскай ҷамъ каристонин саҳми худтонро гузорем. Бардори азиз. Мана бардори азиз, рақами карта привязана дар ному фамилияи мана. Бардори азиз, Очилдиев Шодибек Одинабегович.
раис хуш омадед. иншоалло ҷамъ мешавад. мо ҳам самгузорем. Бале. акаи раис хуш омаданд. хуш омадед акаи раис. хуш омадед 5 нафаре дар бахти мустақим хуш омадед. тавқеӣ. шукри аллоҳ. аллоҳ. ман барои надоштум ки як рӯз так анака ман боварӣ надоштум ки як рӯз ёрдам мепурсам. занам бошум то ҳозира кор карда фақат саломатим хуб нест. ақаллан суми билетма натонистум кор карда. барои сум билетум шумо аллоҳда бовар кунед. зинда бошӣ модари азиз хуш омадед. қалб зинда бошед. ин ҳамин ба фикру ҳамин модари азиз аст. ба фикру ҳамин модари азиз нависонда. саломат бошед модари азиз хуш омадед. шукру хай. ман ба сабру чихеда қисматум боша. саломат бошед. ҳеҷ кас пагоҳ рӯзи дигараша намедонад. зиқ нашавед. иншоаллоҳ ҳамааш хуб мешавад. бале. иншоаллоҳ майда майда ҷамъ мешавад модари азиз. буд мешавад кортон. ман аллакай мисол бо 500 рубли дига 512 рубли дига ҷамъ шуд модари азиз. майда майда ҷамъ мешавад. фақат сабр кунед. агар имконият дошта иншоаллоҳ ҳамаш хуб мешавад модари азиз. шифои шумо дорем. саломат бошед. интернет камтар нестабила кор карда дӯстои азиз. бахшиш рӯз мешавад. соз шуда нафар.
ё ки апаи ки Басир 91 номи ҳавае нагир, биё мон бовар кунем ку номи ҳавае нагирем. Фақат номи ҳамун одамо нагирем. барое ки нафарое буда ки ман тавсия додем, чӣ ба тавсия додем, занг задан, бовар кунем ку номашонро лучши нагирем намихели одаморо. ҳамин типа табу ҳам хелаё. худо ҳамаи одамое ки дар таҷикӣ ҳам ёрдам додан мехоҳанд, мешавад ки дар таҷикӣ ёрдамшон расонанд. Чуа намерасондиянд, оли модар ба ватан рава, иншоалло соҳ саломат рава, машғул боша. Так, ма 3 сол шуд дар дардманд шудагиам. Падару бародарам гузаштанд. Як модари бемор дорам. Вай ай уҷа ҳар рӯз барои ма гирья мекунад. Шумо хотири Аллоҳ, хотири фарзандон тоне натонеам. Худованд ҳамеша дар паноҳш нигаҳбонтон бошад. Зинда бошӣ модари азиз. Иншоалло поёни шаби сиёҳ сафед аст. Сабр кунед. Фақат буд мешавад мушкилитон модари азиз. Фақат сабр кунед. Ҳар кас ҳар чӣ мегӯяд, то ба чашм набинанд админ. Так, ана барои ҳамин мегӯм ку мо ба чашм дидем охир. Ман худам мисол ҳаста. Хай мо одаморо мефаҳмем, одамо як нафар ду нафара кӯмак намекунанд. Шудагия мавриде ки ҳамун нафарое ки зарур ҳастанд, ҳамун нафарое ки бисёр зарур ҳастанд, ҳамун нафарро кӯмак намекунанд. Фаҳмидем? Иҷода идгаракиятро мекунем ва иҷоза. Чӣ гапа иҷода? Дурай ватан, ин ҳамин модари азизе ки нависондааст. Барои ҳамин модари азиз пули чипташ уқай намонда. Бародари азиз, ҷамъ кунем аллакай 23,000 биём ҷамъ шудагиай. Ҳамин хел шуда модари азиз аллакай 23,000 шуд. Барои 500 рубли дига ба фикрам. Иншоалло майда буд мешавад. Ин модаре нависондааст. Ма ай додарам як умр миннатдорам ва ӯ апае ки қадим ҳамсӯҳбат шуданд. 2 рӯз худованд аз шумо розӣ бошад. Ҳеҷ вақт хориро набинем. Ҳамаи шумо омин. Иншоалло саломат бошед. Саломат бошед модари азиз. Апа ёша мега дар номераи карта рӯй кун. Фарқ надорад ки нигоҳ кунед. Инҷа ман дар номи худам мисол дар картаи худам ҷамъ кардастам. Мана фотоно нависем. Фотоно дар картаи казан теҷа мисол партоем. Ягон мушкилӣ нест. Ина ман номераи картаам менависонам. +7 938 405 32 Иҷа ҳамун занако кӯмак накунанд, мардако кӯмак намекунанд. Так, шукронаи Аллоҳ, мардако хеле саҳмшона гузоштанд. Ай ҳамашон миннатдорем, алҳамдулиллаҳ.
инами рақамода карта привязанная дар номи Очилдиев Шотибек Одина Бегович. гап неста, гап нест. Так, так. беҳтараш рақамотона навишта ҳама савоб чист ва ҳамонам. Ана акӯ нигоҳ кунед, ки ба сери 91 ман рақаморо нависондум, партофтум видео, гуфтум ку 60 чанд просмотр гирифтагӣ, як нафар 50 рубле партад. Агар ин як моҳ эста ку ҳама 1000 рубле ҷамъ намешавад. Барое ки картаи хита мемонӣ, бовар намекунам баротои азиз. Моҷидбача хуш омадӣ. ҳокимҷон созии хуби муроvatар мегӯяд. аллоҳи шифои комил диҳад. Апаиомин. Я Аллоҳи меҳрубон. муроvatар мегӯяд, ки камнамоз тимур назартон намегирад. шукри худо, раҳмат. шумо нағз хуб апаи шамеда дуроvatар. шукронаи Аллоҳ ва моро созем. ҳокимҷон, худосоз бошед ҳаматон. шукри худо соз мегӯяд казонтиза. гап неста. моро бихон. ҳокимҷон, ман туро намехонам. акаи шудӣ номери карта ку? Я сама гузорем. номери телефони ман давохӣ ки ҳокимҷон. инам рақамои телефони ман агир. +7 938 415 02 18. инами рақамои телефони ман дар парто. саҳари иншоаллоҳ ки мегзаронам шодибой. гап неста. гап нест, иншоаллоҳ. ҳамон нафаре ки ҳамин каналро пеш мебурдак, пахши мустақим мекард, ба фикрам ҳамон нафар динаманда баха ном дошт, чӣ ном дошт? Динаманда 200 рубл партофт, ёки 200 рубл, ёки 300 рубл партофтам.
دیدم من پخش مستقیمش در اومده بوده. رحمت اپلیون نه خواب نیستم. خدا هر روز барвақттар ҳар ду каналҳоро эфир кун, боз одам бисёртар меояд кӯмак. Ман кор дорам, ки худо барвақти баъд эфир карда наметавонам. Фардо иншоалло бо корам зиёдтар, агар саломатим хуб бошад, температура накунам, бо айдами корам бошам. Амирӯз температурам 39 температура ҳамеша баланд. Ман ба ҳамон аҳвол кор кардам. Ҳама устухонамо дард гирифта, як ҳодиса шудагӣ. Грипп чӣ хел гриппае намедонам. гап неста. 48 минута бародари азиз дар пахши мустақим зинда бошед. раҳмати калон дӯстои азиз, мегӯям эфире қатъ кунам, камтар аҳволам қасоз нест. Бародари азиз, як камтар истироҳат кунем, то саҳара бо яке соз мешавем, як қафои кор бор мешавем. Ман ахаи гузашта 512 рубл ҷамъ шуда мепартоем картаи бародарода. ҳама каса дар амони худо. Майлиш бародари азиз, худованд умри дарозтон тиёв, ризқи фаростон тиёв, иқболи нектон тиё, аҳли тавфиқтон куна, аҳли муъминтон куна. Ҳар ҷо сафар мекунед, худованд сафари сафедтон тиё, сафари бехатартон тиё. Соқ омадем ба ин ғарибӣ, саломат ба пеши падару модар, ба пеши зану фарзанд, ба пеши хешу ағработон. Иншоалло худованд баргардонатона. خدایا این جماعت را نگه دار از پریشانی. خدایا این جماعت را نگه دار از پریشانی، که تو قادرترین قادرانی در نگهبانی. نگاهی رحمتت یا رب به سوی این جماعت کن. نگاهی رحمتت یا رب به سوی این جماعت کن، که هر وقت تو خواهی این جماعت را شفاعت کن. ای فتاح بخشنده، بگشا دل بنده، تا بنده مسلمان شود، خواننده قرآن شود. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم اغفر لی ولوالدی والاستاذ ولجمیع المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منهم والاموات انک مجیب دعوات ورافع الدرجات ومنزل البرکات وقاضی الحاجات برحمتک یا ارحم الراحمین. خداحافظ برادر عزیز. السلام علیکم و رحمت الله. رحمت کلام برای دستگیریتون، رحمت کلام برای کمک‌های کردیتون. بسیار می‌دارم برادر عزیز. همه کسا خوش آمدین. دوستان عزیز و سلامت باشید. خوابای خوش، خوابای رحمت دوستان عزیز.